Rest Pro Erik Туй муборак устод ханда гум нашав айлабод Комил медиа ҳама каса ҷамъ мешем мак дита гап дорум леке пеша гуфтам мехорум кара бардорум ай номи хидм ай номи инами қадар устод дада пои парвиз туи муборак бардоштем ки имрӯз устод парвиз туй дора ҳама ҳузур дора ҳама ба ҳазур бранд изо дуруст нест не болотар ай 10 қадам дӯстод ҳама шоду душманот як қадам ирӯз яке аз беҳтарин ширинтарини дата ҷамшиде шогирдон ки табрикинем устода имрӯз ширин шава ширинтар ай набод устод парвиз ханда гум нашава айлабод ҳаёт мия як бор ира ҳаёт наброр рӯзои хуб мебуран ай таги абро табрик ай номи одамое ки ҳузур дора касе наомад хушбахти тона орзу дора сар меша ҳаёт барвақт бегаё янга хавотир меша агар ки наёд ирӯз бояд бимона ҳама вақт дар ёд дил боша ҳеҷ вақт намемона ай ҳаёт саломат боше табрикотон ҳамаш тамом шид даки ҷой набоши устод зинда боши ҳама каса ҷамъ мешем мак дита гап дорум неке пеша гуфтам мехорум кара бардорум